4 феврали соли равон дар муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурияи Тоҷикистон бахшида ба рӯзи ҷаҳонии мубориза бар зидди бемории саратон таҳти унвони «Ман ҳастам ва ман хоҳам буд» семинари омӯзишӣ доир гардид. Дар рафти семинари омӯзишӣ масъалаҳои пешгирии бемории саратон мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор дода шуда, доир ба масъала аз ҷониби мутахассисони варзидаи соҳа маърузаҳои пурмуҳтаво пешниҳод карда шуданд. Ёдовар мешавем, ки чанде қабл мутахассисони муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурияи Тоҷикистон дар доираи имконоти мавҷуда ва воридоти дастгоҳи муосири тиббӣ нахустин маротиба дар мамлакат ҷарроҳии саратони бачадонро бо истифодаи таҷҳизоти эндовидеоӣ муваффақона анҷом доданд. бояд гуфт, ки айни замон дар маркази мазкур даҳҳо нафар мутахассисони варзидаи соҳа, ки дар бонуфузтарин муассисаҳои илмиву хизматрасонии тиббии кишварҳои тараққикардаи ҷаҳон такмили ихтисос гирифтаанд, фаъолият менамоянд. маврид ба зикр аст, ки давоми солҳои охир маҳз бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон ва Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурияи Тоҷикистон дар маркази мазкур якчанд номгӯи дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ дастрас карда шудааст, ки тавассути онҳо барои хизматрасонии тиббӣ шароити мусоид фароҳам оварда шудааст.